Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хушомадед дӯстони азиз ба шабакаи Қадамшо Исоил. Дӯстони азиз, барои пешрафти шабака ҳатман дар навор лайк гузошта ва обуна шавед. Фикри худро дар комментария нависед. Агар барои шумо билети арзон дар кор бошад, марҳамат дар номрои болои экран буда ё ин ки ба адреси мо метро Новокузнец, улица Балшой, Татарский дом 35 омада билети арзон харидорӣ намоед. Инак шурӯъ мекунам ба ин ҳодисае ки соли равон рух додааст. Писарони ҳаётсӯзон. Шомгоҳи 19 майи соли равон Садрдин баъди нӯшидани пива дар истгоҳи Гулбута рафиқонаш Мирзою Суҳайливу ва Баҳриддинро дида якҷоя ба самти истгоҳи бозори Корвон равона гардиданд. Он ҷо ба шиносашон Ҷумъабой занг зада хоҳиш карданд ки бо онҳо вохӯрад, то дар автомошинааш камтар дар шаҳр сайру гашт кунанд. Ҷумъабой баъди анҷом додани корҳои хонааш бо мошинаш тамғаи Opel Vectra ба ҷои ваъдагии рафиқонаш омада бо онҳо вохӯрд, бо мақсаде дар нима роҳ намонанд. Дар маҳаллаи 46 ба мошин сӯзишворӣ захира карда ба самти кӯчаи Борбад равона шуданд. ҳангоми гузар аз назди тарабхонаи Истарафшан ки ақрабаки соат 23-ро нишон медод, чашмашон ба 2 нафар духтарак афтод ки дар канори роҳ назди нуқтаи сӯзишворӣ пуркунӣ болои харак нишаста бо ҳам суҳбат мекарданд. Он шаб Шамсияи 18-сола ва Таманои 15-сола бехабар аз ҳодисае ба саршон меомада ба мақсади ба телефонашон пул гузаронидан берун омада хостанд ки як муддат вақти худро дар ҳавои кушода ба тамошои хиёбони дӯстии халқҳо сипарӣ намоянд. Ҳарчанд мошинҳои зиёд аз пешашон мегузаштанд, чун шабҳои муқаррарӣ ба онҳо эътиборе намедоданд. ҷавонони бадахлоқу сиришташон бад бо дидани духтарҳо хирси шабҳонияшон боло гирифта қарор доданд ки онҳоро ба чангашон дароранд ва аз Ҷумъабой хоҳиш карданд ки то мошинро назди онҳо нигаҳ дорад. Садрдин аз мошин фаромада назди Тамано омад. Дигарҳо Шамсияро ба гап гирифтанд. Ба саволи Садрдин ки ту аз куҷо мешавӣ, Тамано нимшӯхию нимҷиддӣ аз назди хонаи шумо гӯён ҷавоб гардонид. Шояд духтар мехост ки бо ин ҷавобаш худашро ба писари тағояш шинос намояд. Вале ин нафари сархуш бидуни андешаву истилоҳ бо пояш ба таги маънаи духтари бегуноҳ зада, ӯро аз дасташ кашолакунон ба тарафи мошин овард. ҷавонони дигар ки Шамсияро гирд карда буданд, аз ин рафтори Садрдин рамзу гирифта ӯро низ бо зурӣ ба мошин савор карданд. Баъди духтаронро маҷбуран ба мошин савор намудан, онҳо роҳ ҷониби маҳаллаи Гулбута гирифтанд. Садрдин бо мақсади хабар надодан ба пайвандонашон телефонҳои онҳоро хомӯш намуда бо худ гирифт. баъди ба ҷои зарурӣ расидан, онҳо дар наздикии обанбор қарор гирифтанд. духтарон аз паёмади нохуше дарак ёфта нахостанд аз мошин фароянд. Садрдин бо мақсади тарсонидан ба рафиқонаш амр кард ки аз бордони мошин болгарка ва монтировкаро биёрад, то адаби духтарони саркашро диҳад. Баҳодур бо баҳонаи овардани асбобҳо аз мошин берун омад. духтарон андеша карданд ки аз чанголи ин нафарони гургсифат халосӣ нест. ноилоҷ аз мошин берун омаданд. Мирзо Шамсияро аз дасташ кашола карда ба самти номаълум бурд. Садрдин бошад Таманоро маҷбуран ба лаби кӯл оварда, ба неву нестон ва хоҳиши ӯ нигоҳ накарда, баъди
аз танаш кашидани либосҳо Садрдин ба номуси ин духтари 15-сола таҷовуз кард. Аз нишондоди ҷабрдида Таманно гуфт: ман хоҳиши Садрдинро рад карда зорӣ кардам, ки ин корро накунад. Ӯ бошад гуфт, ки агар розӣ нашавӣ, саратро бурида мепартоям. Ман бисёр духтарҳоро ин ҷо оварда ба онҳо маҷбуран алоқаи ҷинсӣ кардам ва онҳоро кушта партофтам. Ин суханҳоро Садрдин барои тарсонидану ба ҳадафи нопокаш расидан ва бо мақсади ба мақомот хабар надодани ҷабрдида гуфтааст. Дар соҳили дигари кӯл бошад, Мирзоалию Баҳриддин ва Ҷумабой барои қонеъ сохтани нафси шаҳвонии худ ба номуси Шамсия дастдарозӣ мекарданд. ҳангоме ки Баҳриддин болои сари ин духтари оҷизу нотавон омад, Шамсия пеши пояш афтода бо зорию илтиҷо аз ӯ хоҳиш кард, ки ин корро накунад. Ин ҷавони аз шаҳду шаҳвати масту бехуд, ки хирси нафсаш ақлашро тираву чашмонашро хира сохта буд, ба зориву илтиҷои Шамсия эътиборе надода, ӯро аз мӯяш кашида баъди каме дуртар бурдан, нисбаташ амали фосиқонаю ноҷавонмардона анҷом дод. духтарон баъди дучори таҳқиру таҷовузи гурӯҳи ҷинояткорон қарор гирифтанд он шаб ба кормандони шуъбаи ВКД дар ноҳияи Фирдавсӣ муроҷиат карданд. рӯзи дигар нафарони гумонбар аз тарафи кормандони милитсия дастгир шуданд. баъди тафтиши парвандаи ҷиноятӣ аз ҷониби кормандони прокуратура бо фикри айбдорӣ ба суд ирсол гардид. бо ҳукми суди шаҳри Душанбе айбдоршаванда Хоҷаев Садрдин, соли таваллудаш 1987, истиқоматкунандаи кӯчаи Крупский, ба муҳлати 8 солу 6 моҳ, Шоев Мирзоалӣ, санаи таваллудаш 1989, сокини кӯчаи Крупский, ба муҳлати 7 сол, Ҷумабой Абдурасул, санаи таваллудаш 1993, истиқоматкунандаи кӯчаи Крупский, ба муҳлати 7 сол ва Аҳмад Баҳриддин, соли таваллудаш 1989, сокини маҳаллаи Гулбута, ба муҳлати 7 сол аз озодӣ маҳрум гардиданд. Садрдин баъди дастгир шудан, ҳангоми тафтиш рӯбарӯ кардан бо ҷабрдида фаҳмид, ки ҳамхобааш духтари ноболиғи амааш будааст. ин нафароне, ки ҳама муҷарраданд, метавонистанд дар оянда оила ва зиндагии хуберо барпо намоянд. вале ба доми шаҳват афтода, ба хотири хушгузаронӣ ва роҳати яклаҳзаина ҳафтаву моҳу ва солҳои тӯлониро паси панҷара ва девори маҳбас дар хорию зорӣ сипарӣ менамоянд. дӯстони азиз, ин навори мо ҳам ба поён мерасад. раҳмат аз шумо миннатдорам, ки навори моро то охираш гӯш кардед, тамошо кардед. барои пешрафти шабака ҳатман дар навор лайк гузошта ва обуна шавед. фикри худро дар комментария нависед. боқӣ худованд нигаҳбони ҳамаи мову шумо бошад.